бар асари сармои шадид дар якчанд минтақаҳои шаҳри Хуҷанд интиқоли хатти об қатъ гардид. Барои таъмир ва бартараф кардани садамаҳои обӣ аз ҷониби кормандони корхонаи воҳиди давлати коммуналии Хуҷанд Обуканал сари вақт сафар бармешуданд. сухангӯии раиси шаҳри Хуҷанд Маъмур Юсуфзода дар саҳифаи фейсбукии хеш раванди таъмир ва барқарорсозии садамаҳои обиро нашр менамуд. ҳамчунин дар саҳифаи ӯ мардум аз сари вақт бартараф шудани садамаҳо изҳори назар карданд. барои ҳамагон маълум ҳаст ки якум нисби моҳи январ хунукӣ омад дар Тоҷикистон, инчунин дар шаҳри Хуҷанд. албатта ин хунукӣ ҳама трубаҳои хурбои ҳамаша ях кунон душворӣ пайдо шуд. коргарои корхонаи курби коррезии Хуҷанд рӯзу шаб кор карданд. инчунин дар хонаи мо, хонаи рақами 32 маҳаллаи 34 ҳамчунин моям 2 рӯз бе об мондем, лекин ҳамон якум рӯз ба супориши баробарии ҳукумати шаҳр бачаҳо омда, коргаро омда кор карда, якунум рӯз кор карда оба мова таъмин карда. барои ҳамин аз номи худам, аз номи сокинони шаҳри Хуҷанду мана сокинони ҳамин хода миннатдори худро барои коргарои корхонаи обу коррезии шаҳри Хуҷанда ман баён мекунам. илоҳо парвардигор қувват диҳад ки ҳамин вазъияти душворова шумо кор карда ҳамин халқ ва хизмат кунед. дар микроноҳияи 28-уми шаҳр низ садама шуда буд, он бартараф гардид. корҳои бартарафкунии садамаҳои хатти оби нӯшокӣ аз ҷониби идораи Хуҷанд Обуканал дар микроноҳияи 19 бошад дар арафаи анҷомёбист. интизор меравад ки шоми имрӯз хатти об барқарор ва оби нӯшокӣ ба сокинон интиқол дода мешавад. Мадина Почоева рӯзноманигор ва сокини кӯчаи Сирдарёи шаҳри Хуҷанд мепошад. ба гуфти ӯ дар пайи чанд рӯзи сардӣ дар маҳалла 2 рӯз об наомада буд. мавсуф аз мушкилии беобӣ ва оҷилан бартараф кардани он ҳарф мезад. мо истиқоматкунандагони кӯчаи Сирдарёи шаҳри Хуҷанд аз кормандони водоканал изҳори миннатдорӣ менамоем барои он ки дар давоми 2 рӯзи беобӣ хело азоб кашидем ва онҳо омада новобаста аз рӯзи истироҳат, новобаста аз он ки ҳаво хеле сард аст, омада фавран оби моро, яхи онро об карда, моро бо об таъмин карданд. ташаккур мегӯям аз номи тамоми истиқоматкунандагони ҳамин бинои кӯчаи Сирдарё ва аз фурсати муносиб истифода бурда аз тамоми шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд хоҳиш менамоям ки барои пешгирии чунин ҳодисаҳо, барои яхбандии трубаҳо саҳми худро гузоранд, обҳои худро каме бошад ҳам кушода монанд дар ҳавои сарди зимистон ва ҳам барои худ ва ҳам барои кормандони водоканал мушкилӣ эҷод накунанд. мутахассисон мегӯянд ки зимистон сард омад ва чунин вазъи кафидани лӯлаҳои об дар чанд даҳсолаи охир ба назар намерасид.